солҳои 80-уми асри гузашта дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм қароре ба миён омад, ки дар ҳамкорӣ бо синамогарони Сурия як филми наве аз рӯи он замон афсонаи хеле маъруфи «Ҳазору як шаб» ё худ «Шаҳризод» таҳия гардад ва коргардонии он азбас хеле душвор буд. Ба яке аз коргардонҳои муваффақи Тоҷикфилм, яъне Тоҳир Собиров, бовар карданд. Мне кажется, отчасти именно поэтому он и меня взял на Шахерезаду, потому что я, никак не монтировалась, вот вы посмотрите на меня, да, с символом всех восточных женщин. Вот как такое возможно? Мне кажется, сегодня ты расскажешь самую загадочную из всех. ва гуфт ки Тоир Мухторович гесуи баланди занҳоро дӯст дорад, ба ин хотир шуморо гирифт. Ҳамаи занҳо бо мӯйҳои суннӣ баҷуз аз ман. ин якумин филми хос миллии тоҷиконаи мост. Тоҳир Собиров кӯшиш кард ки филмаш дар ҳақиқат миллии тоҷикона бард. лекин умуман кори асосӣ ман ин шӯриша восе шуд ва мактаби калом буд. восе тоҷикон ҳаргиз ғулом набуданд. марг ба мағитиҳо. маслиҳат кардем, хонаи Тоирака мо штаб карда будем. ҳамон маркази, ҳамон группа ҳамонҷо, репетитсия ҳамонҷо мегузарондем. Ну, мы сами, если честно тебе сказать, папу видели редко дома. Только когда он над сценарием работал, мы на 3-м этаже жили, Кимьягаровы на 4-м, на нашей площадке тетя Роза, главная героиня, я встретил девушку, ее супруг. Тоҳир Собиров гуфт ки намеша. Ман ба театр дар кор нест. Ин театр нест, ин кино. ва ин санаде ки дар дасти мо қарор дорад варақаи шахсии Тоҳир Собиров мебошад. Борис Алексеевич Кимьягаров и Собиров, они конкурировали, можно сказать, незаметно. марги Судхур шоҳ асар аст. ҳатто аз филмҳои Кимьягаров дида ин филма болотар мегузорем аз нигоҳи касбият. дар бораи таърихи ватанам ман филм меофарам, ватанамро зинда мекунам, таърихи халқамро зинда мекунам. он чизе ки қудратам мерасад, аввай зиёд карда наметавонам. барои ман бениҳоят ифтихор аст ки аз Сурия, аз дигар давлатҳо омада мана илтимос мекунанд ки ман рафта дар ватани онҳо, тоҷик кинорежиссёр, дар ватани хориҷиҳо рафта барои онҳо филм офарида мекунам.